салом дӯстон, ояндаи Мемфис Депай дар дастаи Барселона норӯшан боқӣ мемонад. Ҳамлагари нидерландӣ қарордоди амалкунанда бо Каталония дорад ва нақшаи қад намудани онро дар ояндаи наздик накашидааст. Ӯ ҳатто иброз дошта буд ки агар ба Барселона миллион ҳамлагари дигар биёяд, ман аз ин тим намеравам. Ба ҳангоми эҳсосот мо ҳар чӣ мегӯем. Депай ҳам шояд ин суханҳоро дар қару ғазаб гуфта бошад. Ҳақиқати ҳол он аст ки Каталония ҳамакнун ба Мемфис ва голҳои ӯ ниёз надоранд. Ин футболбоз дар ҳамин равзанаи трансферӣ дастаи худро дигар мекунад ва дар ин видео мо мегӯем ӯ ба куҷо мегузарад. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x ба ҳисоб меравад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Такрорам шавад, бояд донист ки Депай танҳо ба Рональд Куман дар кор буд. Куман бошад дар таърихи Барса яке аз мураббиёни ноконтарин хоҳад буд. Мутаносибан трансферҳояшам ба ҳеҷ кас дар кор нестанд. Чандин бор маълум ва исбот шуд ки хави ба Депай имконият нахоҳад дод, чунки ӯро аз фалсафаи бозии худ дур медонад. Чаро мо боз ба мавзӯи Депай диққат додем? Гап сари он меравад ки Манчестер Юнайтед мехоҳад ба мағозаи футболбозони Барса ворид шавад. Депай дар ин бозори яклухтфурӯшӣ дар ҷои аз ҳама намоён гузошта шудааст. Мемфис мехоҳад то тамом шудани муҳлати шаҳрномааш маоши худро бигирад. Барселона бошад бо сабаби барзиёд будани футболбозони маошгиранда наметавонад Жуэл Кундеро ба феҳристи бозингаронаш ворид кунад. Осон карда гӯем Жуэл Кундеро регистратсия карда нашуда истодааст. Барои Манчестер Юнайтед Депай шахси бегона нест. Соли 2015 манкуниянҳо ӯро аз ПСВ бо нархи 34 миллион евро хариданд, вале моҳи январи соли 2017 Мемфис ба Лион бо арзиши 16 миллион евро фурӯхта шуд. Дар саёҳати якуми худ Депай дар МЮ ноком шуда буд. Ки кафолат дода метавонад ки бори дуввум амалгари нидерландӣ ҷойгоҳи мақомашро пайдо мекунад. Гуфта мешавад ки дастаи кишвари Англия барои ҷалби Мемфис танҳо 10 миллион ҷудо карданӣ асту халос. Чун пештара варианти асосии идомаи карьера барои ҳамлагари 28 сола Ювентус ба ҳисоб меравад. Он ҷо ҳам гардиши нав пайдо шуд. мағзи масъала ин ки туриниҳо аз дастаи Марсел ҳамлагари полшагӣ Аркадиуш Меликро ба сафашон оварданӣ ҳастанд. Фикр дорам ин футболбозро шумо аввалтар аз ҳама бо бозиҳояш дар дастаи Наполи мешиносед. Бозингарони хатти ҳамла ки шумораашон дар Барселона зиёд аст, рӯз то рӯз ба мушкилӣ ва дардисари ҷиддӣ барои Каталониё мубаддал шуда истодаанд. То анҷоми равзанаи трансферӣ вақтам кам мондааст. Каталониёро лозим аст то шитоб кунанд. Пас аз анҷоми мавсими гузашта яке аз дастаҳои серия А клуби Торино амалгари худро нигоҳ дошта натавонист. Гап сари ҳуҷумкунандаи асосии Ториниё Андре Беллоти меравад. Торино хоҳиши бузурги нигоҳ доштани Андреро дошт, аммо Беллоти ба ягон пешниҳод розигиашро надод ва қарори қатъии тарки дастаро бароварда буд. Шартномаи ӯ бо Ториниё тамом шуда буд ва ӯ ҳаққи пурраи интихоб дошт. Чанд даста аз Англия ва Испания ба ин футболбоз мароғ зоҳир намуданд, вале ӯ ки дар Италия бозӣ карданро хеле дӯст медорад, хоҳиши идомаи карьераро дар кӯҳҳои Апенин иброз дошт. Аз байни дастаҳои итолиёвӣ аз ҳама диққати ҷиддиро ба Андре клуби Рома равон кард. Дар охирин рӯзҳои равзанаи трансферӣ метавонем шоҳиди ин гузариш шавем. Дастаи Торино дар замони бозӣ кардани Беллоти дар ин тим клуби топ ба ҳисоб намерафт. Новобаста аз ин Андре ҳамеша яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ шумурда мешуд. Ӯ ба мунтахаби Италия даъвати худро ҳамеша пайдо мекард. Беллоти дар сафи туриниҳо аз соли 2015 бозӣ мекард. Дар ин фурсату фосила бозингари 28 сола дар 251 бозӣ шарафи Ториноро ҳимоя карда 113 гол ва 28 асистро ба номи худ сабт кард. Сомонаи трансфер маркет арзиши Беллотиро ба 20 миллион баробар медонад. Рома ӯро ҳамчун агенти озод метавонад бепул гирад. Барселона дар ҷустуҷӯи дифоъгари канори рост қарор дорад. Нақшаи Барса дар он аст ки дастпарвари худ Эктор Белеринро ба даста оранд. Сержино Дес он футболбозе нест ки ба роҳбарият ва ё ба хави лозим бошад. Сармураббии Каталониё дарҳоро барои Дес боз мондааст. ӯ метавонад бемаълул аз Каталония равад. Аслан исми чанд даста ҳамеша гуфта мешавад ки гӯё ба ин бозингар таваҷҷӯҳ дошта бошанд. Бавария ва Манчестер Юнайтед нисбат ба дигар дастаҳо бештар ба забон оварда мешаванд. Белерин айни ҳол ҳамон шарафи дастаи Арсеналро ҳимоя мекунад. Мавсими гузаштаро дифоъгари испанӣ ба ҳайси иҷорат дар клуби Бетис гузаронда буд. ӯ нақша дошт ки дар ин даста карьерашро идома диҳад, вале клуб аз кишвари Испания айни ҳол ба мушкилиҳои ҷиддии молиявӣ рӯбарӯ шудааст.
сабаби ба ин бозингар асосан пурра соҳиб шудан натонистани андалусо ҳамин аст. худи футболбоз хоҳиши рафтан аз Арсеналро дорад. Барса аслан ба се футболбоз дар канори рост таваҷҷӯҳ дорад. Хуан Фойт аз Виларреал, Тома Мене аз Боруссия Дормунд ва Белерин. барои Хуан Фойт Виларреал пули калон талаб дорад. Боруссия бошад Менеро ҷавоб доданӣ нест. Белерин барои Каталония ҳамчун варианти арзон дониста мешавад. Эдинсон Кавани ба ҳайси агенти озод кайф карда гашта истодааст. То ӯ бо ягон даста шартномаи ҳамкорӣ набастааст. охирин клубе ки ҳамлагари уругваӣ дар он бозӣ карда буд Манчестер Юнайтед ба ҳисоб меравад. баъд аз тамом шудани муҳлати шартномаи Кавани ӯ сафи девҳои сурхро тарк намуд. чанд дастаи миёнаҳол ба ҳамлагар ниёз доранд. ба Кавани бошад дастаи нав дар кор аст. ӯ ба корномааш то ҳанӯз нуқта намондааст. айни ҳол се даста барои ҷалби ҳамлагари 35-сола поига ташкил карданд. инҳо клубҳои Виларреал, Ницца ва Валенсия мебошанд. тибқи маълумото Валенсия дар ин поига пешсаф мебошад. дастаи кишвари Испания ба Кавани қарордодро бо схемаи 1+1 пешниҳод кардаанд. аз пешниҳодҳои дигар дида ба Кавани 35-сола шартҳои Валенсия писанд омаданд, вале ӯ дарҳол ҷавоб нахоҳад дод. Кавани то охири равзанаи трансферӣ мунтазири пешниҳодҳои дигар хоҳад шуд. агар варианти беҳтар пайдо нашавад, пас ин футболбоз Валенсияро интихоб мекунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.